Бародаро салом алейкум. Савол додан ки утюг мекушоем яхе болтуш кушода намешава. Нигоҳ кунед. Агар ина шава ё иш. Ина озе айма ина шидестай кушода. Барои чӣ кор кандар бародаро? Агар паялник дошта бошен, инами шикофи ҳамира калон мекунен ки то ҳами атёрка мақсад ҳами чиз озод шава. Метавонад ки атёркара мисол дар ҳами гирди шумоне ов кунен, ҳамиш қилиб кушод шава бубурад. Баъд авсо ягон амбир қати тов мети абрадна. Тов мети мисол сахт товуш мети ки ҳуй шава. Ихеле мешава да? Барои перебити зангзадагиай бо варианте ки вақте ҳами кришкара снимат карде, иҷара ов карде, бурварде, ҳами як араи оҳанбрак қати ҳамира мисол ара мекунӣ, пайи атёркаи простоиш мекунӣ. Мисол простой атёрка ина, нем хеле атёркаи простоиш мекунӣ, баъд меқапи товуш метӣ. Бисёр якм ба амбир ҳуй мекунӣ. Ё ягон житқс мерези, ягон карп мерези ки шитоби ҳами занги ҳамира бихӯра. Ҳама қароҳай. Хай бо агар ки нашид, болча бо ай дирн бо дига нашид, хай дига варианти мисол метавонӣ сим қати хеле бандиша. Инами ё қати, инами ҷо қати бандиша. Дига роҳ нест. Вақте ки безеб бишканане ки бисёрш ҳуй мешава. Ҳамин тарафа мисол ҳамихе бародаро. Ҳама қад чизай. Ина касе бо нафама имҷа метавонад ки ҳамин видео бидроя ёдгира хушрӯбо диққат тамошо куна. Бо ин ёш ов мереза яхелаш. Ҳамёшам эҳтиёт кунед ки вақте ки ова мерезен, иҷо ки безеб боша, айдаран мисол ово ҳаминҷа мечака. Хоб бародаро зинда сарбалом бошед. Бо канали 550 ҳунар дар YouTube обуна бошед.